Салом алейкум бародаро. Ами як дига гуфтанӣ будам ба тоҷикӣ бигӯм ки дига миллато мардуми дига миллат нафаҳманд гап дар бораи чияй. Ҳами аудиторияи тоҷик бифаҳма ҳамин чиза. Ами як бародар Ҷаҳонгир Сайҷамолов бой дошта камирӯз мутаассифона хай бойша бой дод. Баъд дар комментариёш дуромадам хондум як хелаш ҳарчи менависанд нашоти эти хеле ҷанг мекунӣ, эту хеле ҷанг мекунӣ, дар бораи акай ҳоҷӣ гап мезананд, эту хеле якумш дар бораи акай ҳоҷӣ мегӯм ҳамо инсон. Ман ҳамо инсона намешиносам лично, як бор дар ҳаётам дидам, ами як салом алейк кардагим. Ами ранги бисёриётон ами айрӯи инстаграма айрӯи ҳамин чизо мешиносам ҳамо одама. Лично мненияи мае ки ҳамо инсон барои ватанаш ҳад зиёд хизмат кардистай, барои ватана, барои ҳамин спорти Тоҷикистон, барои ҳамин ММА ҳад зиёд хизмат кардистай, хизматша кардагиай бо кардистай. Баъд нашоти чӣ хеле боша набоша ҳамо инсон, чӣ хеле боша набоша ҳамо инсон менависем ки хеле карда наметавонам, хеле карда, чӣ хеле боша набоша ҳама вақт дар бари ҳамо одамоша. ҳама вақт дар пешона воз медонем чӣ хел вазъияте қиндай Тоҷикистон ба Россия омадан ё обратно рафтан қиндай. ҳамо инсон барои ҳар як одамаш мехеза ай Тоҷикистон мехеза меоя дар бари ҳамо одамшай поддерживать мекуна психологически, духовно, ҳама тарафа дар бари ҳамо одамоша мефаҳмона чӣ хел вай ки чӣ хел наку. ҳамо одам ҳама тарафа поддержкаш ҳастай дар командаи худаш. Любой спортсмен дар ҳамин қабасе ки ҳамо одаме ки поддержкаш мекард дар бараш бошад, дар ҳама вақт дар пастиша дар сарбаландиша ин ҳамин қабаса. ман ҳамо командаи ҳавоёдам набошам, ман лично ай со сторони ҳамин чиза мебинам. мада лично мада приятная ки земляки ҳамо худам мебироя мара поддержка кунам. земляки худам биёя сухани хубам бига ки бародар ти нихелӣ кардӣ, нихелӣ советам бита. Нашоти Ҷаҳонгир гуфтаниам ами ҳар гап мегӯян ҳамо бародара. ман ҳамо бародара якни моҳи охири ҳам подготовкаш да ман бидам да. ами якни моҳи охир ман зали ҳамвода машқ кардагим, ҳамо зборшона збор гузаштагим ҳамо залда. ман азоби ҳамо бародара ман дидагим ба ди чишмам. ҳамо инсон саҳари мехеза ховш меоя ҳамо зал машқа мекуна, ҳамо залда хов мекунаву бо мехеза машқа мекуна. ба гап да поражения у победа поражения фақат дар Аллоҳ меоя якумаш. бихоҳӣ 100 боеци ду дунё бошӣ, ту 100 машқи ду дунёро бикун, ҳамо худованд нахоҳад ки ту ҳаморо намебирӣ, ту наметавонӣ ҳаморо бирида. 100 соперник новичока профессионала фарқш нест, ту ҳаморо бирида наметавонӣ. ҳамин худованд ҳамин чиза нахоҳад, дар тақдирит ҳамон чиз набоша. ҳамо инсон ман азобша дидагиам. баъд як хелтами бегонапарасто ман ҳамо одамоиро мерасонам, ҳамин гап ҳамада дахл надора, ҳамо одамоиро мерасонам ки ҳар гапои қабеҳ мезанем дар комментариё. ҳамвода ман мегӯм ҳамин ту ҳатул дар ҳаётот ягон коркардагӣ барои ватанату, барои дар ҳамин ҳаётот ягон коркардагӣ барои ватанату, барои ҳамин спорти ҳамин ки ҳамин бародаро кардистан машқ кардистан, баромад кардистан, парчамша барошистагиан. як хелта дастат перчаткира надидай, под барсовкира садқатон бишам, фақат метонем критика бегонапарастен бисёрот. такрор мекунем. ман ҳамо одамоиро гуфтаистам ки ҳамин ҳар комментариё қабеҳ мегӯян, итарию тари мегӯян. ҳамон бародар машқош ай сари зиёдтия подготовкаш ҳамин хеле. ман гуфтаистам ки ҳамон нахоҳӣ, ҳамон на худованд нахоҳа ҳамин победатира худта бикиш ки ҳаморо бирида наметавонӣ ту. гап да подготовкаи у нестай, гап да ҳичи у нестай. Просто Аллоҳ ҳамин чиза нахост. ҳамин победа вайда дар кор нестай. Что-то большее ждёт ему. баъд чи гуфтанӣ будам бо ҳамвода. ҳамин шумо дар ҳаётон дар бораи спортон ягон кор кардагин бисёриёт хай майли як хеле ҳамин 10-20 UFC-ра бояд дидай хел кардӣ, ҳама чиро дар ҳамин сфера мефаҳмӣ, ҳама ҳамин чизои нозукиёи ҳамин чиза мефаҳмӣ. ту майли мотро намегем ки ҳич нагӯ,
ту хатогира диди бихи бинавис бугу ки бародар ё ки личкаш да будро бинавис бугу ки бародар ти нехи кади может быть ти хел мекади нехи мекади контрол мекади ё ки дистанция кор мекади мумкин та авай метонисти брида мумкин та полезни агапу та авай да брасон ҳамун бародар ҳамаи машқоша ма мебинам ҳамаи подготовкаша ма азоби авай ма дидагиам ҳамун бародари ҳамаи ами профессионални байцо хеле ганият мекина вай тай 90 кило мефурӯя тай 20 кило ганият мекина як хеле бегона парасто байцое ки дигар давлатоан мебуранд мезананд кунот та як хеле медрони як хеле кунот та медрони номша додзадаву паддержка када хай ҳамин инсона паддержкара накади паддержка тада ҳеч кас зорам нестаю ҳамура ту ё ки ман ҳина лично ма ҳамун бародара ҳам да пастишум ҳам да сарбаландишум поддержкаш мекунам ҳичи ай дастам набия сухан катиам поддержкаш мекунам ҳамун одам боям дод ман мегӯм ки бародар ту барои мара лично барои мара ту чемпионӣ ту дастам набардошта бошам ту барои мара чемпионӣ ҳамун даруни майдон биромадан худаш уже признаки мужества ҳар як каси ӯ ҷуръат намекуна ӯ дарун бидроя лична ошибкаи мо ҳамияе ки мо ҳами якдигармона ай ба ҷои ёрдам расонем заҳрмона бисёртар мечакунем лично ай пишти твориё инам хеле мешавада ин як каси дигар хеле ба урусӣ менависи 100 миллати дигар медуроя ҳамин чиза мехона ба пишти инам хеле шумо на қадри тоҷик баланд меша на ягон чи дигар ту аюда бидро да пеши катиш гап за ягон тат ҳамо 1001 тат ки менависи ҳам гапот ягон тат дар рӯз гуфта наметавони ҳами гапа ҷуръат намекунӣ ку бубро як бор бубро ҳамун майдонда як бор хита нишон те як бор парчами тоҷикистона бардор да фахр када ки мо инами хеле чиза биридем инами хеле кор кардем аз пишти шумо вори инами хеле одамо қадри тоҷикам паст мешава паддержка намекунем хеле ба аксарият як хел спортсменомон дигар давлата баромад мекунанд дигар давлат баромад мекунанд барое ки инам хеле паддержка нестаям мидаваи мо и гапора ҳамун одамое мегӯянд ки дар ҳаётшон ҳеҷ чира добиваться кардагӣ нестанд ҳамин заҳршона фақат мечакунанд одамое ки штота худ добились дар ҳамин сфера ягон чи ай даст наомад заҳрта начакун дигар одамда ай пеш ҳамин чиз гузаштан натонистам ман як бор дигар такрор мекунам ки ман ҳамун одамоеро ҳамара нагуфтесам ман ҳамун одамоеро гуфтесам ки комментариҳои безеб мегӯянд менависанд дар группаҳои ҳами спортивни инстаграм ино ай пеш ҳамин чиз гузаштан натонистам ман як бор дигар такрор мекунам ки ман ҳамун одамоеро ҳамара нагуфтесам ман ҳамун одамоеро гуфтесам ки комментариҳои безеб мегӯянд менависанд дар группаҳои ҳами спортивни инстаграм ино боқӣ бародаро ҳама сарбаланду хонаобод бошед ман ягон каса хафа кардaniam нестам просто лично мнение худма гуфтагим як бор дигар салом алайкум бародаро